ҷамоати деҳоти ба номи ҷӯра раҳмонови шаҳри турсунзода яке аз ҷамоатҳои дурдасти шаҳр ба ҳисоб рафта, дар тобиати он имрӯз наздик ба 300 хоҷагии деҳқонии инфиродӣ таъсис дода шудааст. шуғли асосии мардуми инҷо кишоварзӣ буда, ҳама сола деҳқонон тамоми намуди зироатҳои кишоварзиро кишт менамоянд. деҳқони хоҷагиҳои хурду бузурги ин гӯшаи ватан кӯшиш менамоянд, ки баҳри пур намудани амнияти озуқавории кишвар саҳмгузор бошанд. Ерда ман ташкилот қилдим. чхеле ки шумо мебинед, дар 3 сотиқ замини назди ҳавлигиамон як гармхона сохтаем. ҳамасола помидор, бодиринг ва дигар сабзавотҳо кишт мекунем. ҳамроҳи фарзандо аҳли оила меҳнат мекунем. аз ҳисоби даромадҳоямон зиндагиамонро пеш мебарем. мо деҳқонон ҳамеша ҳаракат мекунем, ки бозорҳои шаҳрамон ва дигар минтақаҳоро бо маҳсулотҳои тару тоза таъмин намоем. маълум мегардад, ки аҳли заҳмати ҷамоатҳои деҳоти шаҳри турсунзода асосан ба сабзавоткорӣ ва истеҳсоли хӯроки чорво машғул буда, дар парвариши дигар зироатҳо низ таҷрибаҳои ибратбахш касб намуданд ва ҳамасола кӯшиш менамоянд бозорҳои минтақа ва пойтахтро бо маҳсулотҳои тару тоза таъмин намоянд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти ҷӯрораҳмон 373 хоҷагии деҳқонии хурд фаъолият менамояд. аз ҳамин 1430 гектар ангур токзор мебошад, 100 гектарш дарахтҳои мевадиҳанда, 583 гектар замин кора обӣ мавҷуд мебошад. кишоварзони хоҷагии мо дар заминашон бодринг, помидор, булғорӣ ва дигар намуд сабзавотҳо кишт карда шуда, айни ҳол ҷамъоварӣ карда истоданд. деҳқонои мо кӯшиш менамояд, ки кишти аввала ҷамъоварӣ карда, кишти такрорӣ ба омода бошанд. шуғли асосии қисмати бештари аҳолии ҷамоату деҳоти шаҳри турсунзода кишоварзӣ буда, мардуми деҳот аз замин фоидаи хуб ба даст меоранд. бо назардошти имкониятҳо сокинони ин минтақа кӯшиш менамоянд, ки рушди истеҳсоли маҳсулоти тару тозаро дар ҳамаи фасли сол афзун намуда, дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми арзанда гузоранд.